дӯстон 10 километр ай мка дур, ай бигем футсити 11 минут, ай амин мка 12 минут. нигоҳ кунед, ин садик аст. ин садика ҳозир школаро нишонту метим. хуб район Экабунино, Коммунарка, Экабунино. дӯстон ба диққат кунед, ин район полностью навай, ҳамаш домош пачка, домои пачка. дӯстон ина ман ами плакатам нишон метим я бора. ин ҳамҷа бибинед, ин ҳа ин Экабунино. дигаҳ кунед бародаро. хулас ки ин ҳамин дома диде кадмед ки агар ки хона дорӣ дар Душанбе, мошин дорӣ дар Душанбе, фақат дар Душанбе, агар ки сум надорӣ, хона дорӣ, яъне ки чак бартер. як бародари худмут дар якум этаж ҳамҷа хонара гирифта, хе дар вақташ аз бигем фундамент гирифтаиш, айнол гирифтаиш, коробка ҳамя ососа ремонт карда ба худша фурӯш монда. ин ҳами дом хуб чун чи чил буд хунас баъдтар нишонту метин. ин ҳами доми калона диде, намедонам чанд этажай, 16 така 20 така, хулоса дар якум этаж. намета рост медурем, якум этаж беҳтарин хона. ина бачаҳои азиз, инҷа хеле лифт пифт дораш, мо лифт ягон чи намебироем, рост ин ҳами дар ҳами якум этаж медроем. бибинед, ина дар шаҳуи мондем, дурмадем. аю пара садика нишон додам, ина квартира 138, рост ки дурмадем. дӯстони азиз, ина у пара мактаб, и пара школа. ина у пара садик, ина иҷаш мактаб аст, ина школа. диде школа. бибинед, тира 51 квадрат шуфтаст ҳамиҷара. бибинед дӯстони бародар, мегам ман ҳамин қаш карда метавонем бигире бародаро. падъабой тиёрш карда кадме ба дили худ рост мекунед. иҷа мақсад кухни мешавад, хулоса ки намедонем туалетш рост мекунем. ин ҳамиҷае ки дида соди дӯстони азиз, 51 квадрат, якум этаж, Экабунино дар ҳамин Коммунарка. иҷа хай паёи ҳамо одам, мақсад иҷа ду хонага мешавад, 51 квадратш медурои мефурад, аиҷа хуната мекунӣ, баъд аиҷа мекунӣ. ва ҳамон хотир ҳамин бародари мо ҳамин хонара дар фурӯш монда 15 миллион. дар Душанбе ба хона алиш шумо қарздор мешавед ё қарздор мешаванд, метиҳам болои калафои. агар ки сум дорӣ боз намерасонад, мошин дорӣ, метавонӣ ки мошин биспорӣ, болоиш сум биспорӣ дар Душанбе, фақат дар Душанбе. бародар азиз, хонаи беҳтарин дар пешат мактаб, да у параш садик, яъне ки ай тарафи дасти рост садик, ай тарафи дасти чапат ина мактаб. райони нав, домои нав, 51 квадрат, 15 миллион рубли русӣ. ба ҳам хотир занг бизанед, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. квартира ба тамоми санъат аст. боз такрор мекунем, я борга нишон метим, берем мебурам. нигоҳ кунед дӯстони азиз, квартира медурои инҷа хай паёи ҳамо рехтагии пешамо чун кирпич қати соз кардаги медурои худат ба дили худат иша хеле формаи форат соз неметиянад. хуб дӯстон, ба ҳам хотир квартирара мегири, ҳама чиз свет, чӣ меган, канализатсия, ҳамаш аст. ягон мушкили дом надора. дом уже ду моҳши спордагӣ ба дили пур. инаи ҳамсояҳотон дӯстон, ба дили пур чикор кунед, занг мезанед, аз номи бобоҷон обязательно салом мегем. дурмадани хона, бигем харидори хона ба дили пур. дӯстон, агар иси хона нишон битим, хато накунам, ина исшам бурмада мешавад. хона қарор дорад дар Экабунино, дар Коммунарка. ина квартирату дӯстон, ина и тараф мактаб, плашадка детский, плашадка, яъне ҷои кӯдако бозӣ кардан. ина хуна ҳамае аст. ина хона хонаи шумо аст. ина мактаб, ина школа, бепеш берум, ина школату уна рафт да уҷа школам хуб, садик, ина мардум кӯдако бозӣ карастен, зиндаӣ карастудиян. хона, ина хонаи калон. ин ҳами якум этаж ҷои шумо. Экабунина Коммунарка да ай мка 10 ё 9 километра, ай 11 минут, ай футсити ба ҳамиҷара, ба дилипур 15 миллион мега бо чақчақ мешавад. кадмед ки агар шароит надорӣ, хона дорӣ дар Душанбе, метавонӣ алиш кунӣ. кадмед мошин дорӣ дар Душанбе, мошини қимат як мошини соз, бити болои сум спорӣ. ба ҳам хотир дӯстон, аз ду ҷониб ман шуморо нишон додам. хунатон, квартиратон ба дилипур 51 квадрат, 15 миллион. алиш мешавад ба хона, алиш мешавад ба мошин, бо сум. хулоса ки занг бизанед, рақамҳои дар рӯи экран, адресҳо дар рӯи экран, ҳозир мерам бо чишам мепартом. чӣ мегӯям? ҳам адреси ҳамин домам мепартом. хулоса илтимос лайк, комментара фаромӯш накунед. то я бародари тоҷик марда гирифтаиш, аз ҳам фундамент оҳиста соз кардан, имрӯз мефурӯшад. хуб, хай кори дунё мехелад. Худо нигаҳдор. барори кор кадме ки хунахаре занг бизанед, аз номи бобудон обязательно. унаиҷа
Куприна чил корпус 6. ببینید دوستان آیو پارا نشون دادم آیو پارا نشون دادم اینا ای پارا اینجا صدیق آیو پارا школа یعنی مکتب اینا در دیگریش پتیورچکا ماگنیت ازون خلاصه همه چیز در همینجا شده که ام بدیلی پر در تای دوم شما ترسنا نیست در این دوم نیست این خیلی چیزو اینا через дорога اینا ماگنیت پتیورچکا و همه چیز سوس کردگی برای شما چوکار دادگیم برادر عزیز یا برگم ای فوتسیت 11 минут ай мукад 10 минут хато накунам куприна чил корпус 6 бадили пур занг бизанед да камнарка кадми хона дар кора да 1 метраш 51 квадрат 15 миллионш мегам ба хона да душанбе ба мошин да душанбе алиш меша рақамо дар экран рахом соҳибаш азми бобоҷон обязательно салом ге лайк комментария фаромӯш накунед салом я чиз дигара фаромӯш кардам дӯстон азиз хона кредит нест ипотека нест ягон қавр бало нест данум як бародар аст мегира ба ном то мекуна кадме ки харидор мешавед худо нигаҳдор лайк комментария бизан пӯчоска болоиш худо нигаҳдор